дар давраи сипаригардидаи моҳи январи соли 2020 дар роҳҳои нақлиётгарди қаламрави вилоят 17 адад садамоҳои роҳу нақлиётӣ ба қайд гирифта шудааст ки бар асари он 9 нафар ба ҳалокат расида, 11 нафар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. теъдоди садамаҳо нисбат ба ҳамин давраи соли сипаригашта 6 адад, сафи ҷароҳатбардоштагон 12 нафар кам гашта бошад ҳам мутаассифона сафи ҳалокшудагон 1 нафар зиёд гаштааст. масалан санаи 31 январи соли 2020 тахминан соатҳои 12:00 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Vectra рақами қайди давлатия TG 3827 VM02 Усмонова Нилуфар Убайдуллоевна истиқоматкунандаи шаҳраки чоруғдарони шаҳри Гулистон аз самти шаҳри Истиқлол ба самти шаҳри Хуҷанд ҳаракат намуда ҳангоми баромадан ба шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд Чаноқ дар километри 321 ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз ӯҳдаи идора намудани воситаи нақлиёт набаромада ба воситаи нақлиёти тамғаи Hyundai Starex рақами қайди давлатияи TG 3715 SS02 таҳти идораи ронанда Назирзода Сомон Назир сокини шаҳраки Бӯстони ноҳияи Мастчо донишҷӯи бахши якуми донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд ки бо роҳи асосӣ ҳаракат мекард бархӯрдааст. дар натиҷа воситаи нақлиёти тамғаи Hyundai Starex чапа гашта мусофири ноболиғи он Холов Аюбҷон Абдусатторович соли таваллудаи 2010 истиқоматкунандаи шаҳраки Бӯстони ноҳияи Мастчо хонандаи синфи сеюми мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ноҳияи Мастчо ҷароҳатҳои вазни ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. ё худ санаи 31 январи соли 2020 тахминан соатҳои 19:00 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Mercedes-Benz рақами қайди давлатия TG 8375 TT02 Зоидов Муқимҷон Мӯҳсинович истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд ҳангоми ҳаракат бо кӯчаи Исмоили Сомонии шаҳри Хуҷанд дар рӯбарӯи бинои факултаи филологияи тоҷик аз сабаби наандешидани чораҳои эҳтиётӣ бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста пиёдагард Ҳусейнов Мухтор Муҳсинович истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд ки аз тарафи чап ба рости роҳ мегузашт пахш намудааст. дар натиҷа пиёдагард Ҳусейнов Мухтор ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардошта ҳангоми дастрас намудан ба беморхонаи марказии шаҳри Хуҷанд ба ҳалокат расидааст. ё худ санаи 4 феврали соли 2020 тахминан соатҳои 14:00 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Vectra рақами қайди давлатия TG 6150 SR02 Зокиров Фирӯз Исматуллоевич сокини ноҳияи Деваштич ҳангоми ҳаракат дар роҳи нақлиётгарди деҳаи Софиёрифи шаҳри Истаравшан дар назди беморхонаи марказии шаҳри Истаравшан бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста пиёдагард Ҳакимова Шаҳодат Иброҳимовна сокини деҳаи Зарнисори шаҳри Истаравшан ки аз тарафи рост ба чапи роҳ мегузашт пахш намудааст. дар натиҷа пиёдагард Ҳакимов Шаҳодат ҷароҳатҳои вазни ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. худи ҳамон рӯз санаи 4 феврали соли 2020 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Mercedes-Benz рақами қайди давлатия TG 7477 SV02 Разоқов Абдуразоқ Шӯҳратович сокини шаҳри Исфара дар километри 42 роҳи нақлиётгарди деҳмои Конибодом ҳудуди ҷамоати деҳоти лоҳутии шаҳри Конибодом аз ӯҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба воситаи нақлиёти тамғаи Opel Zafira рақами қайди давлатия TG 4667 EA02 таҳти идораи ронанда Ҳусейнов Мираҳмад Ҳасанович сокини шаҳри Исфара ки дар як самт ҳаракат мекард бархӯрдааст. дар натиҷа ронандаи воситаи нақлиёти Mercedes-Benz Разоқов Абдуразоқ ва мусофири ӯ Рахимов Меҳровар Ҷумаевич ҷароҳатҳои вазни ҷисмонӣ бардошта дар беморхонаи марказии шаҳри Конибодом ба ҳалокат расиданд. инчунин мусофири воситаи нақлиёти тамғаи Mercedes-Benz Ӯлмасов Абдулҳақ ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта дар беморхонаи марказии шаҳри Конибодом бистарӣ гардидааст. бинобар ин роҳбарияти шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилоят аз ҳамаи иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ махсусан ронандагони воситаҳои нақлиёт хоҳиш ва талаб менамояд ки аз мисолҳои дар боло овардашуда хулосаи зарурӣ бароварда ҳангоми нишастан паси чамбараки воситаҳои нақлиёт доимо бо диққату эҳтиёткор бошанд то гунаҳкори рӯй додани чунин ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ нагарданд. зеро риояи ҳатмии қоидаҳои ҳаракат дар роҳ гарави саломатӣ ва бехатарии ҳар як шаҳрванд мебошад. боқӣ ба ҳамаи ронандагон роҳи сафеду бехатар орзу менамоям.